забиҳулло муҷоҳид сухангӯи ҳукумати гурӯҳи толибон эълон намуд ки роҳбари ин ҳаракат ҳайбатулло охунзода дар идораи ҳукуматаш чандин тағйироти кадрӣ ба амал овардааст. аз ҷумла муҳаммадалӣ ҳанафӣ маъруф бо лақаби мулло ширин ки робитаи хеле наздик бо асосгузори толибон мулло умар дошту дар музокирот бо амрико дар қатар низ иштирок дошт, волии қандаҳор таъин шудааст. то ин замон мулло ширин дар қандаҳор ба унвони муовини бахши истихборотии вазорати мудофиаи ҳукумати толибон ифои вазифа менамуд. самиулло ҳизбуллоҳ волии пешини толибон дар вилояти бағлон фармондеи нирӯҳои амниятии қандаҳор таъин шудааст. ҳамчунин зимни ин ҷобаҷогузории кадрҳо раҳбари толибон аҳмад тоҳо волии пешини толибон дар вилояти кунаро, муовини вазири сарҳадот ва муҳаммад муҳсин ҳошимӣ волии пешини толибон дар паншеро ба вазифаи сарпарасти идораи тафтишоти ин гурӯҳ таъин кардааст. ҳамин тавр муҳаммад аюб холид волии кунар, гулҳайдар шафиқ волии ҷӯҷҷон, абдураҳмон ҳаққонӣ волии бағлон, башираҳмад ҳаққонӣ волии нуристон ва муҳаммад оғо ҳаким волии паншер таъин шуданд. охунзода дар бахшҳои низомии ҳукуматаш низ тағйироти кадрӣ ба амал овардааст. аз ҷумла раҳматулло муҳаммад фармондеи сипоҳи 203 мансуриро ба унвони фармондеии сипоҳи 209 фатҳ ва фармондеи собиқи ин сипоҳро ба унвони фармондеи сипоҳи 207 ҳалфоруқ таъин кардааст. охунзода амин тавр волии пешини ҷӯҷҷон муҳаммад исмоил росихро ба вазифаи фармондеи урдуи 203 мансурӣ таъин намудааст. ин тағйироти кадрӣ дар ҳукумати толибон дар ҳоле сурат мегирад ки бо гузашти 21 моҳ аз суқути ҷумҳурии исломии афғонистон ва бунёди иморати исломии афғонистон аз сӯи ин гурӯҳ ягон кишвари ҷаҳон ҳукумати онҳоро ба расмият нашинохтааст. ҷомеаи ҷаҳонӣ бар он пойфишорӣ мекунад ки толибон бояд як давлате ташкил диҳанд ки дар он ҳамаи қавмҳои афғонистон шарик бошанду ҳуқуқи инсон ривоя шавад, аз ҷумла ба занҳо озодии таҳсил ва кор дода шавад. вале то ба ҳол толибон пайваста ин гуфтаҳоро рад намуда мегӯянд ки ҳукумати онҳо ҳамашумул асту бар асоси қонунҳои динӣ ва фарҳангии ин кишвар ташкил шудааст.